Илтимос, бародарам, дастгирӣ кунед. Ака, мехоҳам хона бирам. Тоҷикистон. Кадам. Ака, туме китоб Питер боша, биёренами аввало. Агар хом нестам, таби гӯшум хом намебарам, кафто мекунам, гӯшум хун зардо меяд. Айси документ надорам, яке пешои чикара намешносам. Ба хотири дута кӯдакам, барои кӯдакҳо майда, якташ 2 сола, якташ синфи се меравам, бисёр бигирам, зурм омада, акаҷон. Кадом каналро муроҷиат кардем, кадом блогерода муроҷиат кардем, гаптонро рад кардан? Номошона гирифта наметонам, акаҷон, намехоҳам гуфтам, на боло мекиштам. Чандташ пул гуфт, ака, пул надоштам, роӣ кунам. То есть шумо гуфтем, ки шумо муроҷиат кардем, ки ёрдам кунед, ай шумо пул талаб кардан блогеро, як хелишам хел? Бале, зан тақина хешта бора ба зиндагӣ худшона кор кардан хел метавонам, хам шиданам метавонам, миёнам дард мекунам, айси гӯшум зардову чиз гирифтаги, акаҷон, дабои гӯшум истода наметавонам. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз ва подписчикони азизу муҳтараме, ки пайваста шуда моро тамошо мекунед ва пайваста шуда боз ҳам моро тамошо мекунед. Хуш омаден инак ба канали Бахтиёр Тҷ. Дӯстони азиз, хеле шид, ки дар шабака видео накарда будем. Ва шумо чӣ хеле ки ҳозир видеои ин апаро тамошо кардем, ин апа дар худи Санкт Петербург дар дами марг аст, ки мисол ба ҳеҷ кас муроҷиат карда наметавона. Ва бисёри блогерҳо бошад, барои муроҷиат кардани ин шахсият маблағ дархост карданд. Ва ину они инро нигаҳ накарда, ин блогерҳо тафтишот нокарда, аз касе ки як луқмаи ки мисол имрӯз ба худ кор кардааст, ин блогерҳо кашида гирифтаниянд. Ва яхе блогерҳоро мефаҳмам, фаҳмидан дар корае, ки мисол ҳаст одамое, ки фиреб қати мисол вай мекунанд, биё мегӯянд, ё ки ба ҳар як проблемаҳои кӯчак биё мегӯянд. Ман аз ҳамон блогерҳо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ҳамин хели проблемаҳоро бо диққат шавен ва мисол ҳамира бо мантиқ тафтиш кунед. Дӯстони азиз, касе ки то ҳаминҷоро тамошо мекунад, илтимос мекунам, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, агар дар кор шава, дар пеши ҳар як пои шумо ма меафтум, зора мекунам, ки илтимос, касе ки қувват дора, хоҳиш мекунам, аз барои Аллоҳ ҳамин апашкаро ёрдам кунед. Ҳамин апашка дар як толпа, дар як общежит хо меравад, ки мисол гӯшуш дарман шудагиай ва гӯшуш хуну зардов мешака, ки ҳамун салфеткае, ки ҳамуро тоза мекуна, ё ки маз ҳамуро успеть намекуна бихара. Ва дӯстон, ин шахсият дар Тоҷикистон падару модар дора, биродар дора. Дута биродараш зан гирифтагиай, якта сехонага доштанд, дар ду хона дута келинай. Ман намебонам, аз чӣ сабаб боша, ки бародарои ҳозира ихе даюс мешидиянд ва хоҳари худро, апаи худро боша, ранги як чилики нодаркорӣ бурида мепартофтиянд. Ман и хеле замонада вообще ҳайрон мешам. Ва гуфтанием, ки ҳамин хел биродарое, ки мисол қувват дорен, касе ки метона, хоҳиш мекунам, боз ҳам хоҳиш мекунам, дар пеши пои ҳамаи шумо меафтам, ки ҳамин апашкара дастгирӣ кунед. Касе чӣ қадаре ки метона ва ҳамин апашкара мисол саломатиша барқарор карда, ба ватани азизамон роҳӣ кардан дар корай, чунки ин апашка соҳиби ду фарзанд аст: якташ хурд аст, дигариш боша мактабхон. Ҳамаи мову шумо албаттара фарзанд дорем. Ва касоне ки фарзанд надорен, аз Худои Мутаол орзуи онро мекунем, ки ба ҳар шахсият фарзанде ато кунад, ки шахсият фарзанди боимону ва худотарсу дар миллат як фоида биёрад. Дӯстон, видеоро дуру дароз намекунем. Касе ки давоми видеоро тамошо карданиай, ҳозир ман мемонам, инами парам, ҳозир ман шумо да видео мемонам, шумо бошад ба ҳазур тамошо кунед. Ягон ҷуда камбудӣ бошад, ягон тара хафа карда бошум, манзарат мехоҳам. Ва касоне ки хайр кардан намехоҳен, Аз ҳамаи шумоно эҳтиромона хоҳиш мекунам, инамта хоҳиш мекунам, ки хубуш шабака надроен ва гапҳои қабеҳ нагӯен, чунки ҳар як беморе ки муҳтоҷ аст, ҳар як калимаи баде ки шумо мегӯен, он кас мурда зинда мешавад. Пас аз ҳамин гапи шумо ҳеҷ чиз иваз намешава ё просто ҳамун касалӣ аз даст метиҳем. Ҳаматона ба Аллоҳи меҳрубон месупорам. То видеои оянда боша, бо мо бимонед ва иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, ҳамин апашкара ки гӯшош сиҳат ёфт, албаттара мо боз ҳам видео мекунем, дар шабака мепартоем. Худо нигаҳбонтон, то видеои оянда боша. Худо ёру мададгор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Илтимос, бародарам, дастгирӣ кунед. Ака, мехоҳам хона бирам. Тоҷикистон. Кунам. Ака, туме китоб Питер боша, биёренами аввало. Агар хом нестам, таби гӯшум хом намебарам, гапо мекунам, гӯшум хун зардом меяд. Айси документ надорам, яке пешои чикара намешносам. Ба хотири дута кӯдакам, барои кӯдакҳо майда, якташ 2 сола, якташ синфи се меравад, бисёр бигирам, зурум омада, акаҷон. Кадом каналро муроҷиат кардем, кадом блогерода муроҷиат кардем, гаптонро рад кардан? Номошона гирифта наметонам, акаҷон, намехоҳам гуфтам, да боло мекиштам. Чандташ пул гуфт, ака, пул надоштам, роӣ кунам. То есть шумо гуфтем, ки шумо муроҷиат кардем, ки ёрдам кунед, аз шумо пул талаб кардан блогеро, як хелешам хел? Зан тақина хешта бора ба зиндагӣ худшона кор кардан мехоҳ метавонам, хам шиданам метавонам, миёнам дард мекунад, айси гӯшум зардову чиз гирифтаги, акаҷон, дабои гӯшум истода наметавонам. Салом алейкум, ака. Ва алейкум салом, хуш омадем ба канали омӯзиши Ютуб. Раҳмати калон, акаҷон, созаи хуб. Мешава, шукронаи Худо. Гап занед, хоҳарам, чӣ гапа, чӣ проблема дорем? Ҳами, акаҷон, ёнуш чанд та блогер гуфтам, зора кардам, дари меган кузан маҷбур шавад дар навор ё ки шавҳар ё ки ягон роҳи бад мерава. Акаҷон, ами хоҳиш кардам, ки навор бигирам, зурум омада, акаҷон. Хуб. Ман дар шаҳри Санкт Петербургам, акаҷон, мушкили зиёд дорам, кор намекунам, документҳом тамом шудаги, се бор қапиданам мекунам, то дар ҳамин хонаи тоҷико зиндагӣ мекунам. Кор кардан мехоҳ метавонам, хам шиданам метавонам, миёнам дард мекунам, айси гӯшум зардову чиз гирифтаги, акаҷон, дабои гӯшум истода наметавонам. Худам ай Тоҷикистон қарз гирифта омадагиам, на Тоҷикистон рафта метавонам, на ис рафта метавонам, на ус рафта метавонам. Алқа хоҳиш мекунам, ки бародарон мара намонад дар инҷа, хоҳишам ба пав хоҳиш шумоям, шумо мардако номуси моем, бародарон. Фаҳмо, хоҳарҷон, шумо ҳози мехоҳем, ки шуморо ёрдам кунанд. Чӣ ёрдам кунанд? Мақсад, беморен, ҷои хоб? 4 моҳ шидакай миёнам ба саломатӣ нигоҳ намекунам, ака, яру бе документи ма, яру бесоими ма хайзан тақина хешта бора ба зиндагӣ худшона ҳар кас арубаи худ. Мефаҳмам, мефаҳмам, хоҳарҷон. Ама баъд як чизи дигара пурсумтона: ки шуморо файрод кард, Россия биёин, Санкт Петербург омадем? Ака, ман худам омадагиам, хешта бор гуфта ҳаминҷо омадам, ба хотири дута кӯдакам, барои кӯдакҳо майда, якташ 2 сола, якташ синфи се меравад. Бисёр хонаи мо дар ҷо нест, дута келинаи се хонагай, як хонада кампираи додармай кӯдакҳо, дута хонаи дига келиноша тай тай ангар, намедонам исмака исм маҳкамш денге, исм ростам наметавонам, агар бовар намекунед, баъд ҳамин гӯш наметавонам, намебинем. Метова, метова, хоҳарҷон, гиря накунед, иншолло ҳамаш хуб мешавад. Берун баромадаги чаруш. Берун биромад, хона толпа, наметонам биромад. Кӯдакам ака ёд кардагӣ ма модарам. Ғариби мара шикастагӣ ака. Кӯдакотон дар Тоҷикистона ё дар ҳамиҷа? Дар Тоҷикистона? Бале ака. Ман мехоҳам кор кунам, кӯдакама нигоҳ кунам. Ҳар вақт бачам занг мезанад, оҷа мега касро шидам. Дилам месӯзад барои кӯдакам. Тоҷикистон намехоҳем рафтан ё? Охе гуфтам ки ҷой рафтан надорам, хона се хонага дорем. Дар хона дар келин қати кӯдакошон аст, дар хонаи дига падар модар. Аз шавҳартон қати даҳум Тоҷикистон ҷудо шудаген ё ки дар ҳамиҷа? Даҳам Тоҷикистон се сол шуд, ман рӯи шумо надидам. То есть шавҳартон ҳаста, я апа? Кас надидам. Аммо бачам дагардан ман. Фаҳмо, ай муҳоҷиро чӣ мехоҳен, хоҳарам? Ами акое ки апои мара мефаҳмам, ҳамаш фарзанд дорем, падар, модар, апа, хоҳар. Мара ки просто вам омада намехоҳам, бародаро дар кӯмаки ман бошад, ҳамчун мара дастгирӣ кунад. Кадом каналро муроҷиат кардем, кадом блогеродо муроҷиат кардем, гаптонро рад кардам? Номошона гирифта наметонам, акаҷон. Намехоҳам гуфтам, да боло мекиштам. Чандташ пул гуфт, агар пул надоштам роҳӣ кунам. То есть шумо гуфтем ки шумо муроҷиат кардем ки ёрдам кунед, аз шумо пул талаб кардан блогеро як хелешам хел? Бале. Ман гуфтам агар дастгирӣ кунам, манам модарро якбор накардам, доид мекунам. Зиқ нашавед, иншолло ин навора мо паҳн мекунем, иншолло ҳастанд бародарони хайрхоҳ ҳастанд, дастёрӣ мекунанд. Акадуме ки дар Питер бошад, биёрен аввало. Агар хом нестам, таби гӯшам хом намебарад, гафто мекунад, гӯшам хун шахта меояд. Айси документ надорам, яке пешсоҳибашкара намешносам. На пул дорам, Оз ягон ҷо кор намекунед, хоҳарам, баъд чӣ хел шумо дар оҷа зиндагӣ кардестин, кварплататонро чӣ хел кардестин? Агар ҳамон зани тоҷика дид, ҳамон халтура месупури банк, чанд бор барои банк қарз гирифтаги омадаги, вале то ҳозира пули банк кардестам. Хай, зиқ нашавед, иншолло ин навора мо паҳн мекунем. Ҳастанд бародарони хайрхоҳ, ҳастанд бо блогерое ки мақсад паҳн мекунанд, поделиться мекунем, иншолло дастёрӣ мерасонанд тона. Зиқ нашавед, хоҳарам. Картаи Сбербанк доред хитон? Ному фамилиятон чи? Хушрӯтар бигӯем, безеб омадиста овозтон. Майли, фаҳмидем, шумо ному фамилиятонро бигӯем ки мақсад вақте ки пула мегузаронанд, мақсад донанд ки пул дар шумо гузаштага, ёрдам мекунанд. Аммо бародарое ки мара ки занг бизананд, аммо ному фамилиям, аммо чизе карда, аммо номерои телефон. Номерои телефонтон аз ёд медонед? Акаҷон. Илтимос мекунам бародаро, мара навонанд дар инҷа. Илтимос бародаро, дастгирӣ кунед. Майли, зиқ нашавед, иншолло вай мекунем, айқафош мешавем, иншолло ёрдами худро мерасонанд муҳоҷиро, зиқ нашавед. Ай ҳаматон хоҳиш мекунам, барома хоҳиш. Мақсад шумо мехоҳем ки лечение кунед хитона, ҷои хоб дошта бошен, ягон ҷои кор дошта бошен дар Питер, ама хел? Ака мехоҳам хона бирам. Тоҷикистон. Чӣ барои на кор дорам, на бор дорам, ягон чӣ надорам. Фақат кӯдакам, ягон пул квартирам нест, ман кӯдакама сарҷо кунам. Янгом намепурам, фарзандаи. Майлиш, хай, дар ҳаққи муҳоҷирот дуогӯ бошен. Иншолло, хайри хитмо авай мекунем, иншолло, ёрдам мекунам. Аллоҳ ҳамаи шумо бародаро розӣ боша. Майлиш, рақамҳои картатона роӣ кунед. Омӯзиши Ютуб дар рақамҳои картатона роӣ кунед ё метавонед мада роӣ кунед, ма дар омӯзиши Ютуб мерасонам. Дар болои экран менависем номерои телефонтона, рақамҳои картатона. Акаҷон, ҳазор раҳмат, ки кас марат накард, мара бардоште. Майлиш, Худо нигаҳбонтон бошад, зиқ нашавед, иншолло, дастгирӣ мекунем. Ҳазор раҳмат. Майлиш, хуб.